мо ин ҷо интизори Баҳромзода Сомон, як сарнишини картинг ҳастем. Шумо медонед ки картинг чи аст? салом дӯстон, як намуди варзиш аст, картинг ном дорад. аслан картинг ба варзиши формула 1 хеле монандӣ дорад, шабоҳати хеле калон дорад ва дар Тоҷикистон ин намуди варзиш ҳамчун варзиши низомӣ эътироф гардидааст. яъне ки ниҳодҳое ки низомӣ ҳастанд, дар баъзеашон варзиши картинг миёни ҷавонон ба роҳ монда мешавад. картинг балидҳояш аз балидҳои формула 1 ба куллӣ фарқ дорад, яъне ки бигӯем дуюмдараҷаст мешавад баъди формула 1 ва шумо бовар доред ки дар Тоҷикистон чунин варзиш ҳаст. масалан ман то он рӯза он қадар намедонистам ки чунин намуди варзиш дар Тоҷикистон фаъолият мебарад. ҳатто ҷавонҳое ҳастанд ки ба ин намуди варзиш машғул мешаванд, ҳатто ҷавонҳое ҳастанд ки аз Тоҷикистон берун рафта дар гран-при дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ иштирок мекунанд. хуб, ҳам ба ин намуди варзиш, ҳам ба як нафаре ки аз шаҳри Хуҷанд ба Душанбе омад то барои мо фаҳмонад ки картинг чи аст ва худаш дар куҷо иштирок кардаву чиҳоро ба даст овардааст. Сомон ҳамроҳи падараш ба ҷои маслиҳатшуда омаданд. мо баландгӯякро насб кардем ва барои барнома омода мешудем. биёед аввал бо Сомон шинос мешавем. Сомон Баҳромзода соли 2009 дар ноҳияи Данғара таваллуд шудааст. ба сабаби оне ки падари ӯ Баҳром Юсуфов дар шаҳри Бустони вилояти Суғд кор мекард, аҳлу оилаи худро ба шимоли кишвар бурд. ҳоло мактаб намехонд ва падар бо орзуи зиёд роҳи ӯро барои варзиш кушода кард. 5 солагишда гӯштин додем. намуд ҷудо. гӯштин додем, як 2 сол дар ҳамҷа машқ тамрин кард. баъди вай баъд мо Сомонҷона гирифта дар намуди варзиши теквандо додем. дарҳол шавқи теквандо ба завқи тамоман фазои дигар омехта шуд, фазои пурра берун аз варзиш. барое ки якта мураббӣ худам доштам, мураббӣ гуфт ки биё дар вай метем теквандо да метем, як бор аввал омода шава, баъди синфи 4, 5 ё 5, 6 баъд ҷудо да метем шумо. баъд вақте ки дар теквандо машқ тамрин мекард, баъд дар якчанд мусобиқаҳо иштирок кардагӣ ҷо мегирифт. фақат дар сатҳи вилоят, беруни вилоят иштирок карда нестам, дар сатҳи вилоят иштирок кардагӣ. баъди теквандо машқ карданаш, давраи теквандо машқ карданаш, и ҳавасш вайда пайдо шид. фақат сохтанда мошинчаҳоро меовард, хонада бозӣ мекарда. баъд ҳолатҳое буд ки мошинчаи оддие ки харида будем, калон, ҳаҷмаш калонтар буд, амнора гирифта ин мошинча амонро чихел мегирифт, месохт, амонда ин мошинчаи оддида пулт мекард. баъд як вақт падарам меҳмон шид хонада. падари ма муаллим кор мекунам, аз фанни физика дарс мекунам. вақте ки ман ба хонаи дастнокуниш даромадам, китоб хонда истода буд, лекин нигоҳ кардам ки дар болои ҳамун ҷое ки равшанӣ метиҳад, чароғҳое ки равшанӣ методанд, қандило самолёт буд. аз самолёт аст, аз 3-4 ҷо дар қанотҳои самолёт лампочка шунондагӣ ҳамин хеле ҳастанд. баъд тамошо кардам, аҷоиб иш кардам. баъд дар болои столи вай ҳар гуна бозичаҳо, ҳар гуна ҳамон мошину дигар чиҳо буданд. ман дам назадам, омада падарша гуфтам ки Баҳромҷон, Сомонҷон монанди бародараш нест. бародараш ногуфта, худаш рафта дарсуша тайёр мекард. А ин дигар чида ҳавас дорад. С детства любил играть в компьютере, в игры.
создавать машинки с помощью деталей разных, моторчиков, там, батареек, кнопок. Вот создавал машинки, там, пульт для них создавал разные. Ну, просто нашел провода, понял, как это работает. Потом подключил все и заработал. گفتم میره که جو بریم که بعد یک روز پدرم زنگ زد уже خونه رفتگی بود وای پدرم زنگ زد که burada اینا وای دابته программирование аску барномасозӣ соҳаи IT бале баъд мо бурда синфи ҳамун вақто синфи чорум буд чорум синф мехонд баъд мо бурдем ҳамун барномасозӣ дар рафтем муаллимиш қад суҳбат кардем бурдем хай қабул кардан ина ба аз синфи чорумиш то синфи даҳмишад 6 сол ҳамун барномасозӣ хондагӣ баъдан Сомон аз таеквондо боз баргашт ба варзиши аввал ҷудо. дар толори варзиши ҷудо муддати 6 сол тамрин кард ва дар ин баробар омӯзиши соҳаи IT-ро низ идома медод. моҳи августи соли ҷорӣ тасмимҳо дар идомаи ҳаёт ба истилоҳ 360 дараҷа тоб хӯрд. Ну, просто неинтересно стало. Времена меняются, вкус меняется, интерес меняется. ва гуфт ки мехоҳӣ ки ман чемпион шам байрақбардор шам ма гуфтам ки намехоҳ ҳама мехоҳа инра ва гуфт агар бихоҳӣ ки ман чемпион шам байрақбардор шам падар ма ҳамин пойгада мерам пойга мошина Хай, просто до картинга я просто на компьютере играл в игры разные гонки, да. Потом просто папа однажды приехал, сказал то, что в воскресенье я пойду в картинг, типа мне понравится, там гоняю туда-сюда. Вот я пошел в воскресенье на картинг с папой, там прошел тест-драйв, мне понравилось, потом начал заниматься этим. Сомон дар шаҳри Хуҷанд ба рондани картинг машғул буд, вале на ба таври доимӣ. нақшаҳо дар ин самт ҷиддӣ набуд. барои тавринҳоро пурқувват кардан роҳҳои дигарро меҷустанд. ман фикр кардам гуфтам ки хай ҳаст дар вилояти суғд ҳаст ина айни ҳол вай таъмир рафтесай ман гуфтам ки то ӯ таъмир мешава мумкин ягон сол мегзара баъдан гузинаҳои тамрин кардан дар мамлакати Ӯзбекистон пайдо шуд. барои такмил додани касбият ва тамрин бо балитҳои профессионалӣ дар ниҳоят пайдо карданд ҷойеро ки Сомон тамринҳоро ҷиддӣ ба роҳ монад. вай муаллим гуфт ки мураббӣ гуфт ки мо аввал меомӯзем мебинем ки метона акади ё не ман ягон фикр надоштам ки метона хаяк хуча бисанҷа метона агар ки натонест хай мерава бо ҳамун намуди варзиши ҷудоша давом додан мегира бо баъд хай санҷида дидан вай муаллим худаш мурабби худаш мошини худаш қад пеш пушташ якта шогирдша баъд инҳоро ай миён мондан як 10 минут 20 минут дида биромадан ки метонист айудаш биромад баъд ваё пешниҳод кардан ки мо да омада машқи тамрин кардан гирана аями гурӯҳи мо командаи мо баромад кунанд. акнун аз моҳи августи соли ҷорӣ Сомон Баҳромзода барои тамрин ба вилояти Намангони Ӯзбекистон меравад. барояш ҳар вақт рафтан ба он ҷо мушкилӣ нест, чун Намангон ба марзи Тоҷикистон хеле наздик аст ва ҳафтае як маротиба аз рӯи реҷаи муайян ба он ҷо меравад. خلاص بعد ҳамагӣ як ҳафтаи тамрин аз ҷониби мураббиҳо пешниҳод шуд ки Сомон дар мусобиқаи миёни картингронҳои вилояти Намангон иштирок намояд. дар аввалин иштироки худ Сомон воқеан ҳамаро ба ҳайрат гузошт, вале дар рафти рақобат рақибонаш дар лаҳзаҳои охир махсус ӯро аз роҳ берун карданд то мавқеи аввалро нагирад. ва ё намудои худшон доранд меян востаками ай бараш як бар мека мерава айраҳ берун мешава ӯ баъд қоидаш ҳамин ки агар айраҳ ки биромад амо раҳ айраҳ ки биромад бояд пӯчака дар замин намемондаи намефурмадаи аяму мошин картинг дар ҳамин ҳолат ина ёд додагӣ набудан ҳамин вайша қоидара ай мошин фурмад пӯчака дар замин мон ки
ва ё гуфтанд ки бозӣ берун мекунем. мураббиш омад назди мо ки дилшикаста нашин. Ма медонам ки аллакай медонам ки чӣ қанqa маҳорат дора. аммо ма кае ки метонем меен мо шуморо дастгир мекунем, ёрдам мекунем. Фақат ай командаи ман иштирок надорад. Все было в первый раз, такие большие соревнования. Настолько большие соревнования у меня первый раз были. А я не знал то, что нельзя выходить из картинга и такие правила. А и так получилось, с первыми соревнованиями не получилось. ҳамагӣ баъди як моҳи мусобиқаи аввал боз мусобиқаи дигар дар вилояти намангон ташкил шуд. ин навбат омодагиҳо ҷиддӣ, иштибоҳҳо ислоҳ ва рӯҳия тамоман дигар буд. Вторые соревнования были 18 ноября. Вот. Приехали чуть-чуть раньше, где-то 17 ноября, чтобы потренироваться чуть-чуть. А я потренировался, стал уверенным в себе, в те 17. Потом в следующие дни уже начались соревнования. Там на квалификации я хорошо постарался. ай сабаби тезтар ва ё ина ташкил карданаш сабабаш ҳамин буд ки ҳамин намуди варзиш агар ҳамин раҳе ки ва ё мераванд агар ки камтар хунук шава балонои ҳамо дошт намедодем. ҳамин сабаб бале ҳамин сабаб ва ё хунук ношида тезтар вай кардан ташкил кардаги. дар ин мусобиқа меҳмонон аз ҳудуди мамлакати ӯзбекистон зиёд буданд. дар ин баробар раиси вилояти мазкур ба сифати меҳмони фахрӣ ҳузур дошт ва аз тамоми мактабҳои варзишии ин мамлакат ва ҳамчунин беҳтарин картингронҳои мамлакати Россия иштирок доштанд. дар ҳузури беҳтарин сарнишинони картинг дар ду кӯшиш Сомон Баҳромзодаи тоҷик пешсафиро дар ихтиёр кард ва ду маротиба аввалин шуда ба марра расид ки ҳатто касбитарин сарнишинони мусобиқа дар хайрат афтоданд. Потом начались гонки. Там в гонке 2 заезда. В первом заезде 20 кругов, первое место занял. Во втором заезде 25 кругов, тоже первое место занял. Это в классе Т4. муҳимтарин ҳолате ки хеле аҷиб буд вақте Сомон ба суфраи чемпионӣ баромад, аз дохили остини либоси худ парчами Тоҷикистонро берун карду болои шонаҳояш гузошт. аз ин қарори Сомон на падар огаҳӣ дошту на каси дигар. ҳамон ҳолате ки эълон мекунанд баъд туфвара метан медал метан кашол мекунанд вақти медал доданда дар ҳамин ҳолат ҳамон дуруни камбизон ҷой ба ҷо кардагиш байрақ Тоҷикистона бировард. Байрақа бировард. Вақти байрақа бировард аввал ман худам дар ҳайрат мондам ки ин ҷо бировард байрақа. ин ҳамин вақти ҳамин либос иваз карданда ба ҷо карда буданд байрақа. баъд вақти байрақа бировард дар ин ҳолат онҷо ҳамаи ҳамон роҳбарияти ҳамон нигоҳ карданд ки байрақ нест, дигар байрақ фақат як байрақ Тоҷикистон аст. Был уверен, что выиграл. Он с дома взял флаг, высокий оставил. Когда было время вознаграждения, я просто в рукав поставил флаг. Потом, когда поднялся на подиум, просто достал и начал это поднимать. ҳамин тавр дар муддати кӯтоҳ Сомон Баҳромзода чемпиони мусобиқаи байналмилалӣ дар Ӯзбекистон шуду телевизионҳои кишвари ҳамсояи мо дар мавридаш сӯҷаҳо омода карданд. O'zbekiston Respublikasi Mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkilotining 34 yilligiga bag'ishlab 2025 Я занимаюсь этим спортом с 12 лет. Я очень люблю в этом спорте то, что мы на высоких скоростях соревнуемся между собой. Qolaversa Tojikiston, Rossiya kabi davlatlardan tashrif buyurgan чанд рӯз пеш дар шаҳри Хуҷанд низ як мусобиқаи дохили ҷумҳуриявӣ баргузор гардид. Сомон Баҳромзода дар ин ҷо низ аввалин шуда ба марра расид ва унвони чемпиониро ба даст овард. Я занимался этим спортом с 12 лет по 15 лет в Таджикистане тут. И вот уже недавно езжал на соревнования в Узбекистан. Я соревновался в
городе Учкурган на Манганской области. Я занимал первые и вторые места. Там было очень много разных соперников с Кыргызстана, с Узбекистана, с России были. Было очень трудно, но я постарался и смог занять первые места. И поднял флаг Таджикистана. В дальнейшем я собираюсь поступить за границу, чтобы я мог пойти вверх в карьере, поступить в Формулу 4, 3, 2 и дай бог 1. Я постараюсь, чтобы занять очень почетные места и поднять флаг Таджикистана. дар душанбе вақте назди мо омад, мо ӯро ба ягона ҷо барои рондани картинг дар пойтахт бурдем. Сарпӯш воқеан вазнин буд. Сильно прижимать коробку. А чӣ қадар вазн дошта бошад? Зиёдтар? Ҳамиро андохта агар 10 километр роҳ гардид. ҳангоми ворид шудан ба толори картинг манзараи аҷибе пеши рӯ меояд. Вау! Хушрӯ дар пиҷа? гӯё ки дар кадом як бозии компютерӣ бошӣ. дӯстони азиз, мо дар кохи наврӯз дар поён як ҷои махсус барои картингронӣ аст. рости ман якум бор мебинам, лекин хеле зебо аст. ин ҷо картингҳои зиёд барои рондан ва сарпӯшу дигар олатҳои лозима муҳайё гардидааст. сомон ҳам барои нишон додани картинг ба мо либосҳои махсуси худро ба бар кард. Болидои картинг и болидои Формула 1 чӣ фарқ дорад? Ну, в первую очередь он отличается размерами, ну, как бы картинг, он маленький, у него обычные слики маленькие, а у Формулы 4 там, ну, собственно, большие шины, слики разные есть. Есть для дождевые шины, есть это полуслики, есть мягкие, жесткие. И еще он отличается двигателем. На Формуле 4 там 4 цилиндра, а тут только 2 цилиндра. Сурати вой баландтар аст мусаллам аст? Да, да. барои бехатарӣ чӣ? Ман мебинам хиёлам ки агар вақти сахар кунем мо меафтам адрами. Лекин дар асл мебинам ҳатто мезананд ба баллонҳо мезананд, масалан ба якдигар мезананд, аммо касе намеафтад. ҳолати бехатариро чӣ гуна сохтанд? Ну, насчет безопасности, тут есть шлем, тут есть защита на шею, иногда есть защита на бок и спину. И тут сиденья специально так поставлены, чтобы откинались назад, чтобы, ну, когда при аварии, если вы ударитесь, то вы не сразу это нагнетесь. баъдан сомон барои мо як ҳаракати касбӣ дар роҳҳои махсуси ин макон нишон дод. воқеан дар баъзе ҳолат тарснок, ҳам хатарнок, вале хеле дилхушкунанда буд. вақте мебинӣ ки дигарон баробари ту картинг меронанд ва ба таври автоматӣ мехоҳӣ ба ҳамдигар мусобиқа оғоз намоӣ.
баъдан ман ҳам хостам аз ҳаракати картинг бохабар бошам, аммо ғайрат камӣ кард ва тасмим ҳамин гуна шуд, ки ба сифати ҳамсафар ба тамошо бароям. Сейчас я нажимаю на газ, ну, собственно, идем вперед. Прямо. Фақат ду то, тамом. Да, только газ и тормоз. ба назари шумо шояд оддӣ намояд, вале ҳаракат бо суръати баланд воқеан инсонро ба тарс меорад. баъзан мехостам бо Сомон суҳбат кунам, аммо садои баланди муҳаррик ва кӯлоҳ ба шунидани он монеа мешуд. Ай овоз пас мегзарам? Пас мешнавам. Барои чӣ ду нафара? Ду нафара, балитои ду нафара барои чие? Барои чӣ? Балитои ду нафара, нафара. ду нафар мешинам. Просто ёд гирифтан. Нишон додан, ки ҷада газе, ҷада тормозе, бо рулик шадан. Траектория бо. Барои нафаре ки мехоҳан ёд гиранд, аз ҳама мушкилаш ҳамин кӯлоҳро пӯшидан аст. Кантар вазни, на? Чӣ қадар вазн дошта боша? Я 2 кило эма. То 2 кило вазн дорад? Барои нафароне ки бисёртар ба истилоҳ гардан мезананд, назананд. Биён ҳамҷа картинг ронем ба фикрам ки ин фоида дорад аз оне ки бояд гардан занад. мо расидем, миёни худ аз эҳсосоти роҳ гуфтем ва сафари худро дар роҳи картинг хотима бахшидем. хеле ҷолиб буд. акнун меравем ба асли мақсад. Сомон Баҳромзодаро барои иштирок дар як мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ ба шаҳри Сочи, Россия даъват карданд. истеъдод ҳаст, ҳунар ҳаст, хоҳиш ҳаст, вале шароит нест. гап ин хел аст, ки дар чунин мусобиқаҳо масрафи маблағ барои иштироки як нафар андаке гарон аст. дар он ҷо картингҳои дараҷаи якум иҷора гирифтан лозим меояд, ки як рӯзи иҷора нархи ҳангуфт дорад. барои ҳамаи ин хароҷотҳо падари Сомон маблағи кофӣ надораду аз ҷониби ҳеҷ сарпарасте барои картингронии Сомон маблағи муайян ҷудо намешавад. барои иштирок кардани ин намуди варзиш асон маблағ дар кор, маблағи калон дар кор. бале мо ози ҳамсояи давлат ҷумҳурии Ӯзбекистон вақте ки машқ тамрин мерем ҳамҷо маблағ талаб мекунад. хай ҳаракат кардем ки вақте ки кӯдак ҳавас дорад ку як бор ча нишон диҳад ку метавона ё не ки дар ҳақиқат айвдаш биромад. вақте ки Сочи мо даъват кардан, мо телефони қатишон гап задем. баъд вайро гуфтем ки мо да партоем ку машқ тамрин чанд пул, бале иштирок кардан чанд пул дар як ҳамо вай мусобиқаҳо ки беҳад вай. масалан як машқ тамрини якрӯзаеш ки ҳамҷа машқ мебуданд, то ваё агар сомони қатъӣ бигем то 4-5 ҳазор сомон аст дар як рӯз. як иштирокаш иштирок дар мусобиқаи расмие ки мешавад, унҷанда русӣ навиштагӣ буд, 300 000 рубли русӣ буд.
ки рафтамаш ҳамиша кадан мегирад бо барои болотар рафтанша ин шакл бош дигар чӣ кунам. хулас сомон баҳромзода аз оне ки ҳаваси зиёди чемпионшавӣ дар мусобиқаҳои оламшумул дорад аз шароити оянда вобаста аст. шояд ки замони чархи фалак моро ба он расонад ки сомон бо парчами кишвар аз гран-прии формула 1 баргардад.